салом алейкум бародарон ва хоҳарони азиз, ҳама каса хуш омадед ба канали олмонии содда. Бо шумо ман Баҳром ҳастам. Инак мавзӯи имрӯзаи мо феълҳои бо пешванд ҷудошаванда ё ҷудо нашаванда. феълҳои ҷудошаванда ва ҷудонашаванда аз ду қисм иборат мебошанд. Дар қисми якум пешоянд ё зарф дар вазифаи пешванд меояд ва дар қисми дуюм бошад феъл меистад. дар бисёр ҳолатҳо ҳангоми феъл бо пешванд ҳамроҳ шудан маъноҳои феъл иваз мешаванд. Инак якчанд мисолро нигоҳ мекунем. феъли комен омадан, яъне бекомен дастрас кардан, яъне бо русӣ получать мегӯянд, ё анкомен расидан мебошад, ё ин ки форкомен ягон чи рух додан. яъне аслан баъзе феълҳо маъноҳои зиёд доранд. инак ба феъли навбатӣ менигарем. феъли шлафен яъне хоб кардан, яъне бо онҳо мо пешванд ҳамроҳ мекунем ва маънои онҳо каме дигар мешавад. шлафен гуфтем хоб кардан аст. айншлафен яъне хоб бурдан, яъне вақте як одам мегӯяд хобам мебарад, хобам намебарад, ё фершлафен дар хоб мондан, яъне дер мекунем ба ягон муҳокима, дер мекунем, дар хоб мемонем. аусшлафен бошад аз хоб сер кардан, яъне саҳар ки аз хоб мехезӣ бисёриҳоро мепурсем ки аз хоб сер кардӣ ё не гуфта ин феъли аусшлафенро истифода мебарем. ҳангоми тасриф намудани феълҳои ҷудошаванда пешвандҳо пас аз феъл гузошта мешаванд. мисол мегирем феъли ауфштеинро, яъне ich stehe auf, du stehst auf, sie es steht auf. чӣ гунае ки мебинем феъли штеен тасриф шуда истодааст дар ҷонишинҳо ва баъди онҳо бошад пешвандҳо истодааст, дар баъди феъл истодааст. дар ҷумлаҳои содда пешванди ҷудошаванда дар охири ҷумла гузошта мешаванд. мисол ankommen расидан. Wann kommt heute der Zug an? имрӯз поезд қатора соати чанд мерасад? нигоҳ мекунем феъли коменро мо тасриф кардем ва пешванди онро бурда дар охири ҷумла мондем. ҷавоб: Der Zug kommt heute 10 Uhr an. имрӯз қатора соати 10 мерасад. инчунин коменро тасриф кардем, дар ҷумла дар ҷои дуюм мондем ва пешвандро бошад бурда дар охири калима мондем. мисоли навбатӣ anrufen занг задан, яъне дар ин ҳолат инчунин ich rufe meine Mutter an. ман ба модарам занг мезанам, яъне инчунин руфенро мо гирифта тасриф кардем ва пешванд рафта дар охири ҷумла истод. ruft mich nicht an. ӯ ба ман занг намезанад. Anna kann heute gar nicht anrufen. Анна имрӯз тамоман наметавонад занг занад. дар ин ҷумла нигоҳ мекунем, дар ҷумлаи мо ду феъл вуҷуд дорад. чӣ гунае ки дар дарсҳои пештара гуфта будем, агар дар ҷумла раваду беш аз як феъл вуҷуд дошта бошад, феъли аввалро мо тасриф карда дар ҷумла дар ҷои дуюм мемонем ва феълҳои навбатӣ бошанд, дар охири ҷумла рафта меистанд бо шакли мастарӣ. аз ин лиҳоз дар ин ҷумлаи мо феъли дуюми мо яъне кёнен аст. мо кёненро тасриф кардем. анна кан ва ин феъли анруфен гарчанде ҷудошаванда аст, мо бурда дар шакли мастарӣ яъне инфинитив форм ҳамхе дар охири ҷумла бурда мондем. Ich bespreche gerade die Problemen von Firma. ман айни ҳол мушкилиҳои фирмаро муҳокима карда истодам. дар ин ҳолат нигоҳ мекунем besprechen бо пешванди ҷудо нашаванда сохта шудааст. аз ин лиҳоз ӯро ҷудо намекунем ва бурда дар охири ҷумла намонда истодем. яъне besprechen гуфтем феълҳои бо пешванд ҷудо нашаванда bgr инҳо мебошанд. инак нигоҳ мекунем бо пешвандҳои ҷудо нашаванда. пешвандҳои ҷудо нашаванда bgr фер
ва ғайраҳо мебошанд ва пешвандҳои ҷудошаванда бошад ан, ауф, аус, айн, мит, фор, цу ва ғайраҳо мебошанд. Инчунин феълҳои мураккаб ё қавӣ аз ду қисм иборат мебошанд. қисми дуюми чунин феълҳо тасрифшаванда мебошад. Мисол менигарем фернзен телевизор тамошо кардан ё шпатсирен гehen сайругашт кардан ё кенненлернен шинос шудан. яъне мисол мегирем бо фернзен телевизор тамошо кардан. дар ин ҳолат дар ҷои аввал зарф истодааст ферн, зен бошад феъл аст. яъне гуфтем феъли дуюм тасрифшаванда аст ва феъли дуюмро гирифта тасриф мекунем, дар ҷумла дар ҷои дуюм мемонем. Маркус sieht jeden Tag fern. Маркус ҳар рӯз телевизор тамошо мекунад. Meine Kinder und ich gehen in den Park spazieren. ман ва фарзандонам ба парк ба сайругашт меравем. яъне нигоҳ мекунем шпатсирен ген, ген феъли дуюм аст, тасриф карда мондем ва шпатсирен бошад дар шакли мастарӣ дар охири ҷумла истодааст. феъли кенненлернен шинос шудан. инчунин лерненро мо гирифта тасриф мекунем. Ich lerne Karims Eltern kennen. ман бо волидоини Карим шинос шудам. дар ҳолати бо феълҳои модалӣ истифода бурдан тартиб иваз мешавад. will heute nach dem Essen spazieren gehen. ё ин ки wir können nicht jeden Tag fernsehen. чӣ гунае ки гуфта будем, агар дар ҷумла агар раваду беш аз як феъл бошад, феъли якум тасриф мешавад ва феълҳои навбатӣ дар шакли мастарӣ рафта дар охири ҷумла меистанд. яъне дар ин ҳолат феълҳои wollen, spazieren ва gehen истифода бурда шудааст. аз ин лиҳоз якта феъли wollenро мо гирифта тасриф кардем. will ва феълҳои навбатӣ бошад spazieren gehen дар охири ҷумла рафта дар шакли инфинитив яъне мастарӣ истодааст. ё ин ки wir können nicht jeden Tag fernsehen. дар ин ҳолат нигоҳ мекунем феълҳои мо феъли модалии können аст ва sehen аст. инчунин феъли könnenро яъне мо тасриф кардем, дар ҷои дуюм мондем ва fernsehen бошад дар охири ҷумла дар шакли мастарӣ рафта истод. умедворам мавзӯи имрӯза каме ҳам бошад ба шумо фаҳмо буд. хонаободу тансиҳат бошед. чӯс.